ассалому алайкум тамошобинони азиз, подписчикони муҳтарам, бозам хушомадед мегӯям ба канали влогҳои оилавии мо. Дар инҷа мо да саҳари рӯз ма завтрак карданем. Завтрак данам хел суши меган, ролли меган, ҳамхели чихели духтаро завтрак да суши. Хулоса дар ин роликом мумкин ки бисёр гап зада натонам, чиваки камтар мазза нашидагия сулфа шудам айдина як бора хел айқуртақом қапид безеб сулфаю температура нестаю ами сардард баъд кӯдакоам хишидан ани қагум хелами вирусайда баъд обуначои нава подписчикои нав меҳмонои нава маотона хушомадед мегӯям. Раҳмат барои лайкову раҳмат барои комментариётон. Аз шумо бениҳоят миннатдор ҳастам. Ростиш ин влоги мо влоги чанд рӯза ҳай. Ҳам хел истодагӣ буд. Монтаж карда наметонистам. Вақт намешид. Инҷа чихе мебинен афтоваки хушрӯ ҳам хел дар моҳи декабр бинен дар Россия. Ҳавои беҳад гарми хушрӯай. Рӯзи выходной буд. Рӯзи дадашон дар хона буд. Ростиш мо зебро омадем магазин рафтастем барои ки аминҷони бачаи майдаким 3 рӯз бовар кунен ғам додагия мара ки мада автомат харин. Инҷа ҳозиам магазин бурдистаишона дадашон иш да автомат мега иш мега мада пластилин хар. Муҳаммадҷонмон беҳад пластилина дӯст медора, фақат ами соатош катишинаву ами липид кунаву ягон чи соза хела нағз мебинам, безорам намеша. Бай пластилиноша ҳамаша рангоша аралаш карда мада пластилини нав харен. Инаш мада автомат харен. Маку гуфта будам ки мисол кӯдакода дига намегирам бозичаву ягон чи, барое ки кӯдакода хела бисёр бозичаҳо мегирифтем, бозичаҳошонам мешикананд. Дига гуфтум бозича мурдагӣ дига намегирам. Ки дар инҷа 3 рӯз бовар кунен безор кардагия мара ки бо дадашина гирифта бурдаистаишона. инам хе дӯстони азиз, хай то охири навор ҳамроҳи мо бошен. Лайкҳоро ҳатман ай хотир набарорен. Лайк мондан бепулай затоле ки дили як одам шод мешава. Дӯстони азиз, мо магазин омадем. Ана бинен амин пеш медонад ки дар уҷо чизи дар пойша мегирам. Мора пеш бистай. Онҷа як магазин назди хона омадем, магазини арзонайда, магазини пенсионеров будем. Ман пенсионерский мегӯям. Ама чи арзонакай. Кадомш уже немеша? Не, хел цветоша бинен друша. Немеша ми? Не. Ҳамаш одинаковия ба фикро Муҳаммад. Немеша? Раби цветош не яркий, Муҳаммад. Безе. Е ужасный. Ужасный уже видно. Пешком.
тамошобинони азиз, мо аз вай магазин буромадем. Куда ҳамун чизои гуфтагишона гирифта додему, рафтем ба магазини лента. Ростиш ман лента рафтам ба хотири шампунам тамом шуда буд. Баъд иҷам хел якта тоник гирифтам. Тоник беҳад тоники хубай. Мада ира якта парикмахер рекомендовать карда буд. Ай ҳами чанд бор мӯи сарма истифода бурдагиам, хеле маъқулай. Баъд иҷада яктанам хел вай гирифтем балзамам тамом шуда буд, шампунам. Хеле балзам якум бор гирифтам, намедонам чӣ хел боша. Неки аслан шампуна кати балзамаш комплект мегирифтам. Ва нами шампуна ба шумо тавсия доданиям. Шампуни беҳад шампуни нағзай муҳимада бисёр чӣ хел нағз мекунад. Ҳар шампун кати ман шута наметонам. Иҷа бо яктам хел шонача гирифтем барои духтарам ва яктам хел зубная щётка гирифта будем. Щёткашам безеб шуда буд. Инам хел дӯстони азиз, рафтем хел камтар хел продукта гирифтему омадем. Мода ҳозир абед шудагия, ҳозир бояд ки абед кунем, кӯдаку гӯшна. Иҷа боша камтарам хел ош буд, айдина мондагӣ, оша гарм кардему, дута питса заказ кардем, питсаи куринӣ. Ба мо иштиҳои таом, агар ки шумо абед кардиста бошед, ба шумо ҳам иштиҳои таом. Дӯстони азиз, дар ҳаминҷа влоги мо ба поён мерасад. То навъорҳои оянда ҳам дар паноҳи Аллоҳ бошед. Хайр дӯстони азиз.